Салом алейкум бародаро, салом алейкум подписчико. Хуш омадем ба канали Ёвон Тиҷи. Кадом одае ки моро тамошо дора, бародарҷонои азиз, раҳмат барои дастгиритон. Бародаро, пагаи дига, яъне рӯзи 27 соати 10:00 ба вақти Тоҷикистон бидроин конкурси беплай. Бародарҷонои ман, бидроин иштирок кунед. Насиб иншоаллоҳ барои шумо то 20,000 разыграт мекунам. Ай 100 одам агар боло шавед, 50,000 разыграт мекунам. Агар 200 одам иштирок кунед, бо разыграт мекунам. Ҳамаш ба хотири шумои. шумо медонед чикор кунед ки ҳамон қадар одам бисёр шава. ҳамин видеоро медроед, бародарҷонои ман, тамоми ҷо паҳн мекунед ки дар канали Ёвон Тиҷи конкурси бепл саршидагӣ аст. Конкурси бепл баҳри подписчиком фақат пул разыграт мекунам бародарҷоно. ба чӣ гуфтаним бародаро, кадом одаме ки билет хариданяй поёни инами видео да ватсапи май, дар ватсапи май картаи Сбербанк пайваст кардагӣ. Бародарҷонои азиз, картаи Сбербанк пайваст кардагӣ, болош да корти миллия, яъне Душанбе Сити. Бидроин ҳар ди картаи Сбербанки ма ба номи Досталӣ Фей, бологиш Почохонов Нозимай. бародарҷонои азиз, видеора поли паҳн кунед. ҳамон қадар агар одам бисёр шава, ҳамон қадар пул разыграт мекунам баҳри подписчиком. кадом одаме ки моро дастгирӣ кардеста, кадом одаме ки билет харидеста, ҳамон қадар дастгирӣ доранд, эфирои моро падилитса кардестанд, кадом одаме ки моро дастгирӣ кардеста, ҳазор раҳмат барои дастгиришон. миннатдорем. ба бародарҷонои азиз, бисёр одамон мегӯянд ки ака бозира маълум кардӣ, мо да мебуроя. Иншоаллоҳ бозира маълум кардем, ҳама да мебуроя. мо пешаи бозира сар додан, мо аввал полни видео мекунем ки бозии мо ҳамин рӯзай. бозимона полни маълум мекунем, ба бозимона сар метиҳем. бисёр бародаро амира дар ватсап менависед, акаҷон бозитона сар битед, мо мефаҳмем. бародарҷонои азиз, иншоаллоҳ шумо мефаҳмед. аввал мо пешакӣ конкурси дуюмона видеои мошинора мепартоем, баъди вай мегем ки бозимона ини рӯзда мо сар додем, бидроен ҳамин вақти саъада бози мой. мо ҳамаша маълум мекунем бародарҷонои азиз. ба кадом одаме ки билет гирифтагия, ҳамунҷа дар номи билетотона бинависед, рӯӣ кунед. бисёр одамо чекора рӯӣ кардагӣ, номи билетотона рӯӣ кардагӣ нестед. номи билетотона бинависед, рӯӣ кунед. бародарҷонои азиз, насиб иншоаллоҳ. бародаро бисёрш мегӯянд ки 700 донаи билет норафтай. бародаро, як гаптон мегӯм да, 700 дона билет норафтай мегед. кадом одаме ки билет мехара, ман агар ай 700 боло билетш нанавистам, ай 700 поёнаш навистам, значи ман дурӯғ гуфтестам. кадом одаме ки агар ай 700 поёнаш додум, значи ман дурӯғ гуфтестам. ай 700 боло додум, значи бидонед ки уже 700 дона билет тамом шидагӣ. бисёр бародаро мегӯянд ки 700 дона билет рафтагӣ нестай. бародарои азиз, ай 700 дона поён додум, значи ман дурӯғгӯ будам ё ки дурӯғ гуфтестам. ай 700 дона боло билет рафтестай. бидроен бародаро, билет бигирен, дер намонед. дар конкурси бепул пага бидроен, иштирок кунед. ҳамаш ба хотири шумай, ба хотири шумо кардестам ки шумо мара дастгирӣ кардестед, ман шуморо дастгирӣ мекунам. насиб иншоаллоҳ бозима ба наздикӣ ҳамин камтараки дига билет бирава, сар метам, мегӯм ки инами рӯзда, инами вақти саъада конкурс сар шид. обод бошем бародарҷонои азиз. худо ҳамата нигаҳбон бошад, дар амони аллоҳ бошен. иншоаллоҳ пагаи дига бо эфирда бо медроем, чахчах мекунем. пага насиб эфир даём, бо барои пагаи дига суҳбат мекунем. обод бошед.